салом дӯстон ва ҳаводорони шоу барнома озмуни телевизионии зебосанам 2019. ин рӯзномаи нахустини даври дуюми лоиҳа озмуни телевизионии зебосанам 2019 мебошад ки айни ҳол манзури шумо гашта истодааст. хотиррасон мекунем ки даври дуюми лоиҳа озмуни телевизионии зебосанам 2019 хеле шаффофу хотирмон гузашт. яъне дар ин даври озмун гулдухтарони мо дар баробари иҷро намудани 6 шарти озмун ҳамзамон барои худ пироҳанҳои интихоб намуданд. пасон ба толори ҷавоҳироти тоҷикистон омаданд ва аз ин толори бошукӯҳ барои худ мувофиқ ба пироҳани худ ҷавоҳирот интихоб намуданд ва ҳар як иштирокчие ки барои худ ҷавоҳирот интихоб менамуд дар баробари ин аз маслиҳати дӯстони худ пурсон мешуд. пас аз оне ки гулдухтарони нозанини мо аз толори ҷавоҳироти тоҷикистон барои худ ҷавоҳирот интихоб намуданд, ҳамроҳ бо онҳо ба тамошои боғи Алишери Навоӣ рафтем. чун ба сайри боғи Алишери Навоӣ рафтем, ҳаво хеле софу беғубор буданд иштирокчионе ки бори нахуст ба ин боғ меомаданд, буданд нафароне ки қариб ҳар рӯзи худро дар ҳамин боғ мегузарониданд ва ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки дар баробари аз ин боғи зебо дидан намуданд гулдухтарони нозанини мо аз ашъори Алишери Навоӣ ва ҳамзамон Абдураҳмони Ҷомӣ шеърҳо қироат намуданд, сурудхонӣ намуданд. умуман ки хеле хубу хотирмон буд лаҳзаҳое ки дар ҳамин боғ сипарӣ гардиданд, фаромӯш нашуданиянд. дӯстони азиз, пас аз тамошои боғи Алишери Навоӣ мо гулдухтарони нозанинро ба кохи суруш гусел намудем, яъне онҳоро дар он ҷо мубориз пешвоз гирифт ва ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки чун барнома аз 6 бахш иборат буд ва бахши нахустини барнома ном дошт намоиши либоси миллӣ ва ҳамзамон муаррифии ёдгориҳои таърихӣ ва ҳамзамон шахсони бузурги ноҳия ва ё шаҳри худ. Салима аз ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ин озмун ширкат меварзид ва чун дар бораи ёдгориҳои таърихӣ яъне ҳамин ноҳияи Мурғоб ба аъзоёни ҳакамон маълумот дод. дар ноҳияи Мурғоб бисёр кӯлҳо вуҷуд доранд. яъне яке аз кӯлҳои он рангкӯл мебошад. Рангкӯл ин яке кӯле мебошад ки вай дар худ рангҳои гуногун дорад. лекин ин духтарак хеле хуб муаррифӣ кард. ва пас аз муаррифӣ намудани Салима ман ба хулоса омадам ки ҳатман ба ноҳияи Мурғоб меравам ва аз ин мавзеи сайёҳӣ дидан менамоям. иштирокчии дигари мо Дилфуза ном дошт ки аз ноҳияи Шаҳри Нав дар ин озмун ширкат меварзид ва қайд кардан ба маврид аст ки Дилфуза дар ин озмун маҳсули кори деҳқонони ноҳияи Шаҳри Навро оварда буд. дӯстони азиз, шарти дигари барнома ном дошт ҳозирҷавобӣ. дар ин бахш ба гулдухтарон 15 суол аз фанҳои гуногун пешниҳод мегардид ва ҳар як иштирокчӣ бояд ҳамон ба 15 суол ҷавоби саҳеҳ мегардониданд. шумо ҳоло дар мақоми чандум ҳастед? аз одами дуюм ки бошад дуюм. чӣ рӯз буд он? об бошад. мо об надоштем то соли 2000. он чиз фақат зиёд мешавад ва ҳеҷ вақт кам намешавад. чӣ? нақбҳои обӣ. дӯстони азиз, бахши дигари барнома ном дорад ҳунар ва зеҳн. дар ин бахш аз ҷониби тарроҳи шинохта ба гулдухтарони нозанин як супориш дода шуд ки он ҳам бошад пора намудани куртаи занона буд. пешаки куртаи тоҷикӣ пешниҳод мекунем шумо ба. рафтем. бинандаҳои азиз, шарти дигари барнома чунин буд. ба гулдухтарони нозанини мо сабзавот ва меваҷот пешниҳод гардид ва бояд онҳо дар муддати 3 дақиқа аз ҳамин сабзавот ва меваҷот ягон хӯриш омода менамуданд ва ин ки ҳамин сабзавот ва меваҷотро ягон намуд ороиш медоданд. 5 дақиқа вақт, рафтем.
шарти дигари барнома ин ном дошт ҷасорат ва нотарсӣ. ин хеле шарти шавқовар ва ҳаяҷоновар ҳам гуфтан ба маврид аст, чунки дар ин шарт ба гулдухтарони нозанини мо дар дохили як шиша келас буд ва ҳамзамон дар дохили ана ҳамон шиша 5 тангаи тилло буд. Дар аввал ман фикр кардам ки иштирокчиёни мо аз ин шарт даст мекашанд, вале фикри ман хом баромад, чунки ҳар як иштирокчӣ тавонист ки далериву нотарсии худро нишон бидиҳад ва ана ҳамон тангаҳои тиллоиро аз дохили шиша бигирад. 3 танга беҳтарин. акнун ҷумида истодааст. офарин, беҳтарин, беҳтарин. О! А! О! Асан, беҳтарин. дӯстони азиз, инак расидаем ба шарти панҷуми барнома ки он ҳам бошад шарти озод ном дорад. дар ин бахш гулдухтарони зебои мо ҳунари рақскунии худро, ҳунари навозандагии худро нишон доданд ва аз ноҳияи шаҳри нав буд Дилфуза духтара ки ҳунари рақскунии худро баҳри аъзоёни ҳакамон нишон дод. бинандаҳои азиз, ниҳоят расидем ба бахши шашуми барнома ки он ҳам бошад намоиши либосҳои аврупоӣ. дӯстони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми рӯзномаозмуни телевизионии Зебосанам 2019. хотиррасон менамоем ки сарпарасти кулли барнома толори ҷавоҳироти тоҷи кристал мебошад. даври дуюми лоиҳаозмуни телевизионии Зебосанам 2019-ро рӯзҳои якшанбе соати 19 аз телевизиони Шаҳнавоз тамошо намоед.